ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахш теҷ. дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯй карданд ки мо қабул кардем пешкашро мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техникаон, компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марамат WhatsApp дар рӯи экран ҳаст. 20 метавонед ки сурат маълумотро рӯй кунед, мо рекламада мемонем. дар имза навор аз куҷо хона қабул кардем ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори хонаҳои фурӯшӣ. хуб, хонаҳои фурӯшӣ арзон аст аз территорияи Душанбе, территорияи шаҳри Ваҳдат, шаҳри Ҳисор, ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Бухтар, ноҳияи Данғара дӯстони азиз ва дигар тарафҳо ҳастанд ки нархҳои арзон кард. Обшим ай ҳамин шаҳр ноҳияи Тоҷикистон ҳастанд ки ҳар куҷо ҳар хел нархҳои арзон, нархҳои миёна ва қимат ҳастанд. навора бо диққат тамошо кунед, кадомеш ки маҳқул шид, ҳар як хонаҳоро бо ҳарфҳои зард номерошон дар поёни видео навистагӣ ҳастем. марамат метавонед ки бо зангзани маълумотша гирем. дӯстони азиз, курси имрӯза бошад 108 сомон аст, камтар бо 1 сомон курс омодаги аст. одамое ки дар ҳамин навори мо агар хонаи маҳқулӣ наёфтед, агар тамошо карден, дар комментар нависед ки аз куҷо ба шумо хона лозим аст, мо дар видео ояда пешкаш мекунем. марамат мегзарем бар навори фақат ин қараки секрети апа мавҷудара мегум дар 21 рӯз 8000 ойлик мегира ёли нимшай зиёда ай 10000 шогирд тайёр кардагиай апа мавҷудара ҳама мешиносанд. дар муддати хеле ҳам кӯтоҳ звания баланд ва даст овардак яке аз наставникҳои беҳтарини моай регистрация бепул гули харакои хушрум ширпулӣ мегирем, ойлик мегирем, бонус мегирем, путевка ба чанд давлатҳо бо падаркаҳотон мета. кадоме дар команда апа мавҷуда хуш мешавад, пушаймон намешавад, барои ки беҳад инсони хуб на ҳар директор шуморо ба зинаҳои баланд бурда мерасонад. номери телефон ватсапша мемонам, бинависем ки мо аз номи апаи софия мехоҳем дар командаи шумо регистрация шем. марҳамати савол дорем, ба апа мавҷуда ҷо муроҷиат кунед. иншалло фақат хоҳиш ба кор хоҳиш дошта бошен, шустрак бошен, соҳиби ҳама чӣ мешин. ҳозир бихезен айҳозира корро сар кунед. муваффақият барои мо. мегзарем ба якум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ аст дӯстон, сирочинаи қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар Уртабӯз. 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ аст ки об свет ҳаст. дӯстони азиз, гирди хона полни худ маҳкам, даврӯза часпондага, даврӯзаи нав, ҳоҷатхона, ошхона, бания, дӯстони азиз, анҷомхона, об свет, пастияни ҳаст ва якчанд намуд дарахтои навниҳол, дарахтои мевадиҳанда ва пеши хона дӯстони азиз навес кардагӣ, кондитсионер, исусу ҳама чӣ дорад. рӯи ҳавлиш дӯстони азиз кушода аст, полни худ маҳкам, даврӯза об да турушай. шаҳри Ҳисода, ноҳияи Уртабӯз дӯстони азиз, яъне ки шарора нархаш мегӯяд 220 боз мегӯяд муомила мешавад. ҳар рақамошро кор мегӯяд, рақамҳои россияш 06 WhatsApp имо пайваст дорам. бозам мегем нархи хона 220,000 сомонӣ аст, боз мегӯяд муомила мешавад. овсетсони азиз, пастияни марамат шахсоне ки мехарем боз рафта бинен, муомилаи хуб мегӯяд карда метиҳем. то қад сумми холӣ дӯстони азиз. дӯстони азиз, шумо агар хамхали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техникаон, компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ бошад, дар рақамҳои болобуда 20 рӯй кунед реклама мекунем. одамое ки дар навор наёфтем хонаи маҳқул, дар комментар нависед ки аз куҷо ба шумо лозим аст, мо дар видео оянда пешкаштон мекунем. лайкҳоро фаромӯш намекунем, мезанем ва навори моро то охираш тамошо мекунем. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, дар маҳаллаи хосилот гуфтагӣ аст. соҳибшон шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи хосилот. 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ аст ки ҳоҷатхона, ошхона, бания, кухни, термиз ва дӯстона якта дигар мегӯяд топчан дорад, якта ҳамоми калон бо кухни отдельни ва як подвали дигар карон. дӯстони азиз, обшим як кухни дар дурун аст, ҳам дар берун аст, ҳам ледни, ҳам зимни аст. дӯстони азиз, бо васитаи ҷои мақсад ки амборхона дорад. дӯстони азиз, мақсад ҷои гараж, ҷои михали ҳоҷатхона отдельна ва чойлӯби ангур, дарахтони мевадиҳанда ва инчунин ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100% гирдаш маҳкам об свет дорад. медорӣ фақат зиндагӣ мекунӣ. хона мегӯяд дӯстони азиз дастрошина фурӯхта мешавад бо нархи 730,000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила мешавад. нархи ҳамин хона 730,000 сомон аст, боз мегӯяд муомила мекунад. бо ҷои хонакиниам дорад, яъне ки заминаш 6 сотиқаи кушода аст. хуб, об светаш ҳаст. ин рақамошон аст, рақамҳои мегафон ва рақамҳои WhatsApp шон. ягон савол дошта бошед, ягон маълумоти иловагӣ, шумо занг занед, ҳамаша соҳибшон ба шумо фаҳмода метавад ва арзонам мекунад. марамат. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, сирочинаи қарор дорад дар ноҳияи Данғара, дар ҷамоати деҳоти боғпарвар гуфтагӣ аст. соҳибшон ноҳияи Данғара,
хуб дар деҳаи боғ парвар 8 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 хона кардагӣ аст ки хонаҳо бо ремонтҳои замонавӣ гидаш полни худ маҳкам бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. дӯстони азиз, хонаро мегӯяд дастфирӯшро мегӯяд мефурӯшем бо нархи 210 000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила ва савдои хуб дорад. биен мегӯяд хонаро аз пеш бинем гид ва наша маъқул кардем ами ҷоша бо 210 000 мегӯяд боз муомила дорад. 8 сотиқ заминай 3 дар хона кардагӣ қатъи ҳамаи ремонтҳош қатъияй. хуб ноҳияи дангара деҳаи боғ парвар. марамад ягон савол дошта бошед, ягон саволо иловагӣ бошад, дар рақамҳои поёмда мегафон ҳастаи ахираш 14 ва ватсап занг занем маълумотои пурраша гирем. одамое ки хонаҳои фурӯш дорен, хоҳем ки реклама мода дар рақамҳои блогда 20 рӯй кунем, мо реклама мекунем. хоҳиш ки навора подписааш кунем ва лайкото назарем фаромӯш. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки аз самти Москва ва Тоҷикистон бо равон кунанд, намедонам ба кӣ муроҷиат кунам, мо ба шумо тавсия метавонем компания Акай Нозими. Акай Нозим уже чанд сола таҷрибаи корӣ доранд ки борои шуморо аз территорияи Москва гирифта ба самти Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Файзобод, Рудакӣ, дӯстони аз Бохтар, Калпозобод, Қумсангӣ, Кӯлоб, Московский, Обшим территорияи Хатмон варда мерасонанд. дӯстони азиз, агар борои шумо 800 кило боло боша, худашон рафта мегиранд ва скидка мекунанд. мақсад ки кадоме ки айноми кадали мо гап мезанад бо ягон скидка ва муомила дорад. дӯстони азиз, компанияи боварӣ, компанияи дӯстони азиз, яъне ки бурузаперӯзка Акай Нозим. марамад шахсоне ки дӯстони азиз бо равон кадан мехоҳед, ай метро катлининг на марамад дар Акай Нозим ботона роӣ кунед. ягон саволтон боша, агар метавонед ки дар ҳамин сета рақамҳо ҳар се рақамҳош кор мекунад, ҳар сета ватсап рақамҳои Тоҷикистон, дар рақами Россия. марамад занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳам, метавонед ки бор роӣ кунед. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар шаҳраки Уртабуз. дӯстони азиз, шаҳри Ҳисор дар Уртабуз 3 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ ҳастай ки дӯстони азиз хонаҳош мегӯяд ремонт кардагӣ ҳастай. 3 дар хона дӯстони азиз дорад, ҳаммом ҳастай, ҳоҷатхона, ошхона, ҳамаш тайёра мегӯяд, медоред фақат зиндагӣ мекунем. боз мегӯяд дӯстони азиз об свеча мегӯяд ҳастай ва деволош мегӯяд мақсад ки бо симент блок мегӯяд рехтагӣ ҳастай, яъне ки бардоштагӣ. хона дӯстони азиз дастарошона фурӯхта мешавад бо нархи 155 000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила мешавад. 155 даруни хонаҳо нимон дорад, об свеча будай. ҳай дигар маълумот шуда нафтам ки наздикиш дар мактаб саддика ягон чиз дига виша буд. дӯстони азиз, таърихи телефон мепурсед. главни хонаҳо тайёр, мақсад ки ҳаммом, ҳоҷатхона, ошхона ҳамаш тайёр аст. дӯстони азиз, ина рақамошон аст мегафон ахираш 60. шахсоне ки мехарем занг занем, маълумоти пурра ва аниша аз худашон гирем. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Бухта, шаҳри Қурғонтепа, дар ноҳияи совхози Файзалӣ Дда. 8 сотиқ замин масоҳат дорад ки 4 хона кардагӣ ҳастай ки ҳоҷатхона, ошхона, баняк, кухня дӯстони азиз дорад. ҳавлиш дӯстони азиз кушод ҳастай. хоб гидаш полни худ дӯстони азиз, гидаш маҳкам ҳастай. аз 4 хона мегӯяд иборат аст дӯстони азиз ва магазини кӯҳна мегӯяд магазин дорад дӯстони азиз. хоб хайнам хали боғи дарахт, боғчаи дарахтӣ мебадианда дорад дӯстони азиз, мега соҳибшон ва дигар чизҳои лозимӣ. агар ягон квартира боша мегӯяд ва вариантҳои алишӣ дорад. нархи хона дӯстони азиз 350 000 сомон аст, боз мегӯяд муомила мешавад. нархи квартира, нархи ҳамин хона 350 боз муомила мешавад ва ба квартира алиш мешавад. марамад занг занед. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастай дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, поёни коргон, роҳи нав. духонага квартира ҳастай ки дар якум ошона қарор дорад, 43 квадрати метра. боб свет таъмин ҳастай, ҳоҷатхона, ошхона, баняк, кухни, термис дорад дӯстони азиз, ремонтшам суд ҳастай ва маълумотҳои бештар мегӯяд тариқи телефон. квартира мегӯяд дастирошона фурӯхта мешавад бо нархи 300 000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила мешавад. дӯстони азиз, дар куҷош ҳастай, бо чӣ хел ҳастай, чанд этажа дом ҳастай, метавонед ки тариқи телефон маълумотоша гиред. соҳибшон мегӯяд маълумотҳои иловагӣ мегӯяд тариқи телефон. ин дар рақамҳои мегафони соҳибшон. нархи квартираро гуфтем чанд сом. марамад занг занем, маълумотша гирем. одамое ки дар ҳамин навори мо агар хонаи маҳқоли навӣ ё квартира ки замин дар комментари назанед ки аз куҷо лозим аст, мо дар видеоида пешкаштод мекунем. одамое ки хона, замин, квартира, мошин чизе ки барои фурӯш дорем дар реклама мондан дар хоҳинагар, дар рақамҳои блогда 20 ватсап ҳаст, рӯйкта реклама мекунем. хоҳиш ки як лайка дариқ доред, навори моро то охираш тамошо кунед.
мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар деҳаи ҷавонон гуфтагӣ аст. соҳибшон шаҳри Ваҳдат, деҳаи ҷавонон, УБ Буронов. дӯстони азиз, мақсад ки 6 сотиқ замин масоҳат дорад, 2 хона кардагӣ аст ва 30 таи дига мега дарахтони мевадиҳанда дорад. Гирдаш дӯстони азиз дидесем. хоб ошхона, ҳоҷатхона ҳастай. хай вариантҳои алиши ба квартира катӣ. нархи хона мегӯяд 250 000 сомон аст. боз мегӯяд муомила мешавад. обшим 6 сотиқа 2 хонаи калон кардагӣ ва 30 таи дарахтони мевадиҳанда, забор гирифтагӣ, ошхона, ҳоҷатхона ва алиши ба квартира. нархи хона дӯстони азиз, нархи ҳамин хона сумаки 250 000 сомон аст. боз мегӯяд муомила мешавад ёки алиши ба квартира метавонем пешкаш кунем. сумаки 250 бо агар канкана харидор бошад, боз муомилаи хубам мешавад. ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳибшона. шахсоне ки мехаред агар саволу иловагӣ дошта бошанд, шумо занг занед, ба шумо фаҳмода метиҳанд. лайка дӯстони азиз занед, навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ. гузошта бухтум напирсен. духонага квартира аст, дар 4 мошина қарор дорад, 40 квадрати метр. боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос, ремонт хайхтон дидесен ва квартира мега дастрошна фурӯхта мешавад бо нархи 280 000 сомонӣ ки боз дӯстони азиз муомила дорад. дар куҷои Фирдавсия, дар куҷои наздики коргона, дар кадом кӯчае, дар кадом маҳаллае, чанд хонагае, дар чандум ошхона дӯстони азиз, мисол ки ҳамхе маълумоту иловагиша метавонем ки хитон гирем. мисол рафта аз пеш бинед рост гап соҳибшон ҳамиқа фақат маълумотша шаҳри Душанбе ноҳияи Фирдавсӣ гуфтагиан тамом духонагаша дар 4 мошина 40 квадрат. нархиш ва номерошон. ина нархи квартира 280 рақамошон аст дар пури видео мақсад ва вилон. шахсоне ки мехарем метавонед ки занг занед, маълумотои пурра аниша аз соҳибашон гиред. нархиш хай арзон аст. агар одамои харидор бошед, марҳамат бо маълумотша хитон гирем. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, шаҳри Қурғонтепа, дар кривои пеши Наттай рӯста. якхонага квартира аст ки дар 5 мошина қарор дорад, 40 квадрати метр. ремонт дӯстони азиз дорад, соза. об, свет, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис ва дигар чиҳои лозимӣ, шаҳри Бохтар, кривои пеши Наттай рӯста. дӯстони азиз, якхонага 5 мошина 40 квадрат проекти духонагара дорад. метавонем бухтон маълумотша пурсен. айсусу балкон малкон. нархи квартира 260 000 сомон аст. боз мегӯяд муомила мешавад. ина нархи арзон кади. бисёр одамон хоҳиш карданд ки якхонагаи арзон боша. иштаратори шаҳри Бухтар нархи арзон бо ҷои сонаткаши Наттай рӯст будай. ис тарафи вокзал мешад, тарафи Бузургшариф, ис мобайн тарафи Фаровон меҳад. хоб дӯстон аз ин рақамош аст мегафон. шахсоне ки мехарем марҳамат занг занед. мегзарем ба даҳам замини хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, замини хонаи фурӯшӣ аст ки қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, пеши заправкаи Фирӯз гуфтагӣ аст соҳибшон. ноҳияи Рӯдакӣ, Ленинский район, дар пушти заправкаи Фирӯз. 4 сотиқ замин аст дӯстони азиз, ки мақсад ки метавонед ки дар инҷа хонатона кунен, мақсад давомша. ҳуҷҷатош мега 100% аст дӯстони азиз. бо метавонед ки маълумотои аниқ ва пурраша аз соҳибашон гиред. нархаш мегӯяд 75 000 сомонӣ аст. боз мегӯяд муомила мешавад. 75 000 сомон аст. боз муомила дорад. мақсад чӣ хел временка дорад, замини холия, чӣ хел ов дорад, чӣ хел мактаб агар наздикиша чӣ аст. аз рақамҳои пурра занг занед, маълумотои пурраи аниқша гиред. фақат барои одамони харидор марҳамат занг. мегзарем ба 11 квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшӣ аст. қарор дорад дар шаҳри Бохтар, шаҳри Қурғонтепа, дар Тецда, наздики Садиқ мактаб бузургчаамаш дар пешаш. духонага квартира аст дӯстон ки дар 6 мошина қарор дорад, 50 квадрати метр. боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термоси азиз бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. дар дуруни хона мегӯяд халаденик аст, термос дӯстони азиз, кухни гарнитур, обшим намхали дар 6 мошина аст дӯстони азиз, 50 квадрат. нархи квартира 325 000 сомонӣ аст. боз мегӯяд муомилаи хуб мешавад. наздики домда мегӯяд, мақсад ки Садиқ аст, мактаб аст, бозорча аст, намхали чизо. хоб квартира нархи 325 000 сомон аст. боз муомила мешавад. рақамҳои соҳибшон аст мегафон. шахсоне ки мехарем марҳамат занг занед.
خواهش میکنیم که یه لایکی را زنید. چی خونه که لازمه نویسیم و در ویدیو آینده کوارتیر زمین خونه پیشکشتون میکنیم. میگذاریم با 12ام خانه فروشی. خانه فروشی هست دوستان، قرار دارد در شهر دوشنبه در ناحیه سینو کوچه ظفر. 4 سوتیق زمین مساحت دارد که 3 خانه کردگی از دوستان عزیز که حاجتخانه، آشخانه، بانیا، کухні، веранд، بانیا، آب سوی دوستان عزیز هستند. همگی 4 سوتیق زمین 3 در خانه کلان قطعی веранд، کухні، بانیا، حاجتخانه و آب سوی میگه دویمی. خانه میگه با همه شرایط زندگی ریمونتوی بهترین دوستان عزیز دارد، فقط مدرای زندگی میکنیم. محله ظفر ناحیه سینو شهر دوشنبه. خانه میگه دستورشون فروخته میشود با نرخ 760,000 سومانی که باز میگه معامله و سودا دارد در نزدیک خانه. خانه با درجات شون زمینش زمین کشوده است در شهر. اگر شما یگان سوال داشته باشید، یگان معلومات ایلواگی در رقم‌های پایینده زنگ زنید، معلومات گیرین. تا قصد سومی خولتون علیش پالیش نگفتیم مرامت و دمانی خریدار میتونید در رقمشون زنگ زنید. میگذاریم با 13ام کوارتیر فروشی. کوارتیر فروشی است دوستان، سراچنه قرار دارد در شهر وحدت در نزدیکی بزرگ خیرده. شهر وحدت نزدیکی بزرگ خیرده. دو خانگی کوارتیر است که در سه مشونه قرار دارد 78 کوادرات متر. باب سوی تامین است، حاجتخانه، آشخانه، بانیا، کухні، ترمز و ремонт نقض با همه شرایطی زندگی. کوارتیر میگه دستورشون فروخته میشود با نرخ 310,000 سومانی که باز میگه معامله سوداش میگه در نزدیک کوارتیر. 13 علیشنه تا قسمی خولتون باز معامله داشته. شخصانی که میخرین اگه معلومات ایلواگی دو خوین اگر فهمیده در رقم‌های پایینده 93 زنگ زنین معلومات گیرین. آدمایی که خانه‌های نمخالی کوارتیر فروشی دارین، اگه زمین دارین، اگه خانه زمینی یا اگه ماشین، اگه چیزی دیگه در رقم‌های بالا 20 تا رقم میکنیم. این بود نواری گذاریم تا